Алло, Мehrob, баъзи хубӣ брат. Рамазон, короче, бега янга рӯз ура зан табиги ё мешинем, короче. О, кам неса брат. Жат мекунем. Чо кади Замашҷон? Ҳеҷ невада, ҷонам ҷара катта такас. Тез наёша зодрӯзи зани комил мере. Фаҳмидӣ мара? Хаб деган? Тез наёша зомё мере. Хаб. Невада, ҷон чаиш. Чӣ харитара либосада ту? Матра ҳамчун занам хонаи ҷурам будестам, на ҳамчун арӯсам. Марда, ҷон ман чӣ қадар пӯшон дидам созад ку? Ҳамин телефонта ту барои чӣ истифода мебарӣ? Мара телефонта инами телефон ту чӣ холи телефон ту барои чӣ инами? Телефона тоза нигоҳ кардам барои нашикастанаш. барои нашикастанаш тоза нигоҳш мекунӣ ки нашиканав телефона тоза нигоҳ мекунӣ а? Ҳамин сара либоси там барои номуси худа тоза қабиданай. Фаҳмидӣ мара? Буд рӯя чӣ гапш ба мере?